дар тоҷикистон бонки наве бо номи арванд ба кор оғоз кард масъулони дафтари матбуоти бонки миллӣ мегӯянд он дар заминаи ташкилоти қарзи арванд ва аксес-бонк тоҷикистон таъсис ёфтааст ҷамшед нурмуҳаммадзода раиси бонки милли бо супурдани иҷозатнома ба бонки навтаъсис ба дастрасии аҳолӣ ба хадамоти арзону босифа дастур додааст саҳомони аксисбонк тоҷикистон ва ташкилоти қарзии арванд асосан созмонҳои молии хориҷӣ мебошад